берун баромадани зан бидуни зарурат, яъне ба хотири сайру тафриҳ метавонад зан ба берун бароя. бисмиллаҳ валҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳи аммо баъд. аслан шариат ислом ба хотири ҳифзи обрӯ ва номуси зан ва ба хотири ҳифзи каромати зан, ки зан масалан беэҳтиромӣ нашава нисбати зан, да обрӯу номусаш касе чанг назана, обрӯу номусаш ҳифз шава, худованд ҳукм кард ки шумо занҳо дар хонаҳо қарор бигире. ва қарна фи буютикунна, аллоҳи раббулоламин фармуд, занҳо шумо дар хонаҳотун қарор бигире. вала табарраҷна табарруҷал ҷаҳилияти лула, ва ҳангоме ки шумо ба берун мебарое, ба мисли занҳои замони ҷоҳилият беҳиҷоб ва бо зиннатҳои худра нишон дода берун набирое. табарруҷ гуфта ира мегӯянд ки зан бидуни ҳиҷоб зевароти худша нишон дода, зебогиҳоша нишон дода ба берун бироя. яъне худованд манъ фармуд ки зан вақте ки ба берун мебироя, ба мисли занҳои давраи ҷоҳилият бидуни ҳиҷоб ва худша зебу зиннат дода берун набироя. хуб, аз ин фаҳмида мешавад ки аслан зан дар хона нишастанаш суннат аст, беҳтар аст, матлуб аст ки зан аслан дар хона бинишина. вале ин воҷиб нест ки зан ҳамеша дар даруни хона маҳкам боша, балки шариат иҷозат медиҳад ки вақте ки берун мебироя, масалан табарруҷ надошта боша, яъне ки беҳиҷоб набоша, зебу зиннатҳои худша нишон натия, хушругиша либосҳои тангу тунуқати набироя. ҳиҷоби шаръиро риоя карда метавонад ки ба берун бироя, барои ҳоҷатҳои худаш, масалан ягон чиза харидан дар кор мешавад дар хона, бироя бихара. масалан духтур рафтан дар кораи кӯдакша садиқ мебара, кӯдакша мактаб мебара, ё духтур мебара, ё ки падару модарша хабаргирӣ мерава, барои зан иҷозат ҳаст ки бироя аз хона, ба шарте ки масалан табарруҷ надошта боша, худша зебу зиннат дода бо либосҳои тангу тунуку ҷаззоб набироя. комилан ҳиҷоби шаръиро риоя карда метавонад ки барои ҳоҷатҳои худаш бироя берун, корша буд куна, бидроя. аммо барои ба хотири сайру тафриҳ ҳам иҷозат ҳаст, ба шарте ки дар ӯ ҷое ки мебироя мункароти шаръӣ набоша. яъне дар як ҷое ки мардҳову занҳо ихтилот боша, дар ӯ ҷа масалан корҳои ғайришаръӣ сурат бигира, дар ӯ хел ҷоҳо зан масалан иҷозат нест ки бирава, чунки дар фитна гирифтор мешава, чунки зан фосид мешава. масалан вақте ки мисол инам паркҳо, вақте ки имрӯзҳо паркҳо медирой, дар ин кунҷ як духтару бача дар иҷа масалан лесак доранд, як дигаш дар уҷа ҳамин хел занҳо мардҳо дар ҳар як кунҷу дар ҳар як канораи роҳ уже ошкоро масалан ба кори ҳаром машғул ҳастанд. пас вақте ки зани мусалмон мебироя ба ҳамин хел ба хотири сайри тафриҳ ҳамин хел мункароти шаръиро бибина, оё фосид намешава? ба ҳамин хотир занҳо масалан агар мебироянд, агар беҳтар аст ки қатъи маҳрамҳои худшун, қатъи шавҳаршун, бародаршун, модаршун, падаршун бироянд. ин беҳтарай барои онҳо. вале аз танҳо баромадан ва аз ин ки масалан беҳиҷоб бироянд қатъан парҳез бикунанд, хусусан вақте ки либосҳои тангу тунуку нимбарахна мепӯшанд. ин хеле гуноҳи бузургу бисёр гуноҳи бузург аст. ба ҳамин хотир хоҳарои азиз, ин шариат вақте ки як чиза бар шумо ҳукм мекунад, ин ба хотири фоидаи шумо аст, ба хотири ҳифзи обрӯ ва номуси шумо аст. имрӯзҳо мебинем ки зан духтарои тоҷик мусулмонҳо вақте ки рафтесиянд, ягон бадбахти дигаш ҳамин хел наглишидагиянд, ба русӣ бигем, ки масалан бо сиёмка мекунанд, як тараф якташ сиёмка дора, якта дигаш мерава дар ҳамн дунбаи занак, дар дунбаи ҳамн духтар якта мезана ва ин айси сиёмка кардаиста. ва ан ҳамин хел дастдарозиҳо нисбати духтарҳо мешава, гаппартоӣ мекунанд, духтарҳоро озор метиҳанд. албатта аз як ҷониб айби духтарҳо ҳам ҳаст ки онҳо мутабарриҷа мебироянд, чхеле гуфтем, яъне зебу зиннат дода мебироянд, либосҳои ҷаззоб мепӯшанд, бурук мепӯша, як буруки танге мепӯша ки агар аз дур нигаҳ кунӣ ӯра, фикр мекунӣ ки ӯ ҳамин
комилан бараҳнаҳай фақат баданша ранг кардагиай, яъне тамоми пастию баландии баданаш метова. вақте ки зан бо чунин либосҳои ҷаззоб биромад, албатта ки ҳамин хел фосиқо ба ӯ дастдорозӣ мекунанд. аммо агар зан бо либоси шаръии қадӣ, комилан ҳиҷоби шаръия риоя карда, масад дар ҷойҳое бироя сайри тафриҳ кунад ки дар уҷа масад мункароти шаръӣ набоша, ҷое ки маҳфилҳои шайтонӣ, маҳфилҳои мусиқиву маҳфилҳои ки занҳо ва мардҳо рақс мекунанд, хеле ҷоҳо набоша, метавонад ки бироя, шариат иҷозат медиҳад ки зан бирояд масад ба хотири тафриҳ, не ки беҳтар ия ки ҳамроҳи падар, модар ё ки бародар ё ки шавҳараш бироя, то ин ки аз фитнаҳо маҳфуз бимона. имрӯзҳо масад ин қадар фитнаҳо ҳамара фаро гирифтагӣ аст ки ҳамин зан берун ки биромад, масад дунёро фосиқҳое гирифтагианд ки зана гап мепартоянд, зана да гап медуроранд. ман боварӣ дорам ки агар зане ки духтари ёша ё ки зани шавҳардоре ки агар ӯро гап партофтан, агар повод натия, ба ӯ агар даст натия, имкон натия, ба ӯ нигоҳ накунад, наханда, пас дига аҳамияту таваҷҷӯҳ натия, мард ҳам умедаш канда мешавад. вале ин айби занҳо аст ки ҳамин як бор гапаш партофт, як бор масад як ишорае кард ба ӯ, ин зан ҳам дига хандара мегирад, чашмакзанира сар мекунад, ӯ нигоҳкуния сар мекунад, дига ӯ марда уже умедвор мекунад ки ҳо ин мехоҳад. пас айдимаш давидан мегира, оқибат ӯро дар доми худ меғалтона, пас дига мебинӣ ки як кори ҳаром рафтан онҳо. ба ҳамин хотир чӣ тавре ки Аллоҳи Раббулаламин мефармоя, дар хона будани занҳо беҳтар аст, вале агар бироянд ба хотири масад заруратҳои худ, чун иҷозат, вале ба ҳар сурат шариат иҷозат метиҳад ки зан ба хотири тафриҳ бироя. ин тара нест ки масад зан ҳамеша дар дини хона маҳбус боша. вале шарт гуфтем ку, шарт ҳамие ки масад комилан ҳиҷоби шаръӣ риоя шавад ва ӯ ҷойҳое ки мебироя мункароти шаръӣ набоша, атр зада набироя. ира масад фуромӯш накунед, як баъзе занҳо атр мезананд, мебироянд, дар чанд метр дурӣ бӯи атри ҳамун зан дар димоғи мардҳо мезанад. ҳолон ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоя, ҳар зане ки атр зада берун бироя, ки буш дар машоми ҳамун мардҳо бираса, ҳамин зан зинокоре мегӯяд. ва ҳамин хотир ховарои азиз, хуб эҳтиёт бикунед. безарурат ман тавсия мекунам ки берун набироед. ба хотири зарурат боша бироед, кӯдакотона мактаб баред, ё ки садиқ бурданай, духтир рафтанай, ё ки падару модара хонаи падару модар рафтану зиёрат кардан иҷозат ҳастай, вале бидуни зарурат писандида нест ки зан дар ҳамин давру замони пурфитна бирояд. валлоҳу аълам бисавоб.